Эй, гудаки дастангитон ба? Чӣ шуд? омадам ки бол хона амаким қати қатиш пас ҳар давида давида рафсо давида надидам, фақат хатоша дидам, тамом опаҷон. Чӣ хеле буд ва? Я набуд пас баша, я набуд баланд. Сиёҳи пашмдора. Шумо хонатон да мардак доред? Ина мардак ҳамин ба давода, ҳамин ба берун да мегардад. На тарсида мебурем, на ша мебурем, на рӯз мебурем. Оза қапош дидум, талғам капе. Духтар амакиша келин, амакиша касал гирифта хона. Духтар амаки ман келин, амаки ман дидам, ҳама хел шудам. Ҳозир мо ина шоғина барем. Э, ҳай кун, ҳамаш ҳай кам бура. Бура ҳамҷа. Бура, эҳтимол бура ҳама ҳама. Куҷо якан? Гашта наметонем. Ай тарсим бояд вале рафта наметонем, нота рафта наметонем. Анами гира ка намешинем, оз ай қапош дидум зумонем. Хаба хаба, бебак. Май нагира, хак нагира. Гушна ташна намехашидем, да, 15 кас яҷия мешинем. Ин духтари ман мешавад, духтари ки ман. Мана ин занаки бечора, бини занаки аввал шафат кардам. Инҷа биёд шумо бо фаҳмонед, мефаҳмонед. Ин молак ҳозир де, ин чӣ хел шуд? Мана келини қаландар. Онҷо омая. Хадаш чӣ хеле буд? Исе апесиам песисе. Бору хона баро. Давида давида рафсо, ай бомуш биём, апа Хадаш чӣ қатар? Майдека. А моғол ва ҳеҷ. Шумо чӣ фикр мекунед? Мо фикр мекунем ки ҷондор. Ва ҷондор ҷин. Фикри мо ин. Ягон ҳайвонот. Вай одам.